тамошобинони азиз, ассалому алайкум. шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. ҳадаф аз пешниҳод намудани ин барнома барои ҳар яки шумоён ба таври мукаммал ҳам бошад маълумот пеш овардан доири ин ё он беморӣ аст. масъалаи аз ҳама ташвишовар ин бемории фарбегӣ мебошад. бемории фарбегӣ ин беморӣ мебошад ки дар натиҷаи аз меъёри муқаррари зиёд ҷамъшавии чарбу дар организм ба назар мерасад. ҳар нафар дар хона дар ҷои нишаст тавонад ягон формулаи махсусе бошад ки барои муайян кардани вазни худ, яъне пас бовар ҳосил кунад ки яъне вазнаш дар меъёр ҳаст. албатта зиёдвазни як формулаи худро дорад. ҳосиле ки қад ба қад задидем, ҳосили биромадагиша ба килограмми бемор тақсим мекунад. пас инҷо индекси вазни бадан мебарояд. пас инҷо чӣ боис мешавад ки инсон ба зиёдвазнӣ дучор мешавад? хӯрокҳое ки дар таркибашон чарбии кислотаи чарбии ҳаст, мо онро камтар истеъмол кардани мо дар кор. тасаввур мекунем як нафаре ки имрӯз зери табобати табибон қарор дорад. реҷаи хӯроки он нафар бо реҷаи хӯроки одами солим фарқе дорад ё на? албатта. тасаввур кардем як ҷавонзане чун фарзанди нахустин тавлид кардааст ва мехоҳад боз фарзанди дигари тавлид карда бошад, лог меъёри вазн хело зиёд аст, фарбеҳ аст. оё фарбеҳӣ низ метавонад ба ягон монеаи ҳангоми тавлиди зан оварда расонида бошад ё ягон таъсире намерасонад? албатта пӯшида нест ки чун насли ҷавоне ки ба воя мерасанд, бештари онҳо сару кор доранд бо ҳамон компютерҳо ки дар ҷои нишаст кор мекунанд, дар хонаҳо, ҳатто дар ҷойҳои корӣ наздик гӯем агар дар як рӯзи корӣ гӯем шояд 6 соат 7 соат танҳо бо нишастан аз сари компютер мешинанд, шояд ким чизе менависанд, шояд агар каме ҷавонтар бошанд бо бозиҳои гуногун машғул мешаванд. оё он низ метавонад ба фарбегӣ оварда расонад? албатта метавонад. пас меъёри нишастан сари компютерҳо чанд аст? албатта метавонад. меъёри нишастан меъёри нишастан дар инҷа нест, лекин албатта нишастан кам шудааш дар кор. бисёр компютербозӣ мекунанд, бисёр ҳамон кӯдакон таъсири худро барои ҳамин беморӣ расонданаш мумкин, на пурра, но таъсир расонданаш мумкин барои фарбеҳ шудан, чунки бисёртар ҳамсарам шикоят доранд ки ман каме фарбеҳ шуда истодаам, чӣ чора андешам? ҳастанд имрӯз муроҷиатҳо ё на? нисбати солҳои пешин зиёд аст ё кам аст? нисбати солҳои пешин зиёдтар шудааст. пас чӣ кор кунам? барои ҳамин барномаи фарбеҳ ки қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ шудааст, аз ҳамин сабаб ва мо духтурон бо ин барнома сару кор дорем ва ба инҳо мо тавсияҳо медиҳем, сабабҳои асосии фарбегиро чизе ки ман гуфтам муайян карда ба беморон мо тавсияҳои худро мо духтурон медиҳем ва албатта аз тавсияҳое ки мо дар боло зикр кардем агар натиҷаи хуб надиҳад, мо ба муолиҷа бо дорворӣ шурӯъ мекунем ва ин дорворие ки беморон аз тарафи мо қабул мекунанд, ин меъёри муайян дорад ва як муддати муайяни истеъмолаша ба худ дорад. ташаккури зиёд. бо умеди сарбаландӣ ва хонаободии шумо то дидори дигар худоҳофизӣ мекунем. хонаободу сарбаланд бошед.